Расули Худо гуфтааст аз гавра то гура мусулмон дониш биҷӯй, то ки долларро дода мусра тоза карда нашид. Корхонаша соз гуфта. Имрӯз алюминий дори қошуқай хитой мехарӣ. Пахта дори хитой кунлич мегардӣ. Бо чӣ гуфта? Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон тафифҳо пешниҳод менамоем. Хоб ина бачаҳо, як пластраҷӣ гирифтем, солиш 99. Хоб ман ба ҷои мошина хушрӯ ба навор мегирем, бо худтон пурратар маълумот мегирем. Агар пешам бинем, номерушам нава. Боз як салон шам мегирем, салон шам бинем. Рансареш кор мекунад ка? Хуб, агар хафо ҳам бинем бачаҳо. Ҳама мотор шака бигирем. Мотор шамин. Янги шаша на? Газ, бензин? Газ надора, газ кандига. Газ кандига. Ҳуҷҷатҳош чанд хеле ака? Чанд гуфтеси ака? Як сола ҳуҷҷат дорам бародаро. Нақша 28 та гуфтиям. Бо 28 та дор номерҳои кама мемонам, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метиҳад. Номерҳои телефон талаб ака. 93 783 66 67. Мо номерҳои шумо мемонам. Занг мезанем. Хай мошинча шуд кард. Бобина бачаҳо, касое ки бисёр ҳами Мерседесо сечка пурсидагӣ буд. Бобина гирифтагиам солаш 98-ми 11 моҳагия. Хоб тонировка кардагӣ ҳамаш қои дарёи бачаҳо. Овози ҳама ҷо шахшу ба навор мегирем, бо шумо пурратар маълумот мегирем. Як ҷои мотор бинем. Моторшам як мегирам. Моторш чанд ака? Як ҳашт ана. Газ, бензин, гази бачаҳо задагия бачаҳо. Номерош транзит ака? Ё дора номер? Номерош. Номер дора. Дора? Боз як салон шам мегирем бачаҳо. Салон шам бинем. Климат контрол кондиционер дора. Кор мекунанд кондиционер шам. Пробегиш чанд хел гаштагӣ бошад? Пробегиш 229 ҳазор пробег дорад. Ҳуҷҷатҳош хайр тонировкаш чанд қабл набошад? То моҳи март, ҳа? Хоб, чанд сумай баъд акам ҷой мешидагиш? Ҷои мешидагиш 58. 55 кардасем. 55 кардагӣ ана? Хоб бародаро, ман номерои кама мемонам, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот мекунам. Хай бо савдо мешаву ҳам бо номерои телефон тавба ака. 97 37 77 73. Хоб бачаҳо, ман номерошам мемонам, занг мезанем. Мошин ҳамин шаҳр ха? Мошин дар ҳамин шаҳр гаштагӣ. Бачаҳое ки бисёр ҳамин мошинои 99 пурсидагӣ буден, хоб бародаро, ин як таёфтагӣ соли 2002 состояние нормальный шайда. Номерош транзита, хай набухтум як ай пеш бинем. Боз як салон шам мегирам, салон шам. Салон ҳам бинед. Қоидавия. Краскаш заводская, ха? Краскаш заводская кишидаги. Не, кадаги, кадаги, а? Ду баллон ёфт, бо шариш мекин, ди колонка я магнитофон мезанем, тамом. Ҳама чиш кадаги. Хеле масъалаи задаги, пусидагиш. Задаги Ӯзбекистон мегам. Зора задаги надорам. Ин тараф ҳам тараф задаги. Ин тараф ин қарак задаги, қоидави гуфти гапҳо чӣ кардаги. Ҳамин мотор ланҷиронош дридаги, телевизор хича дридаги, фридаги надорам. Ҳамин мотор шакая бигирем. Мотору чанда? Якним. Якним ана. Бензина? Газ бензин. Газ бензин. Ҳуҷҷатҳош чандхона яка? Як сола. Як сола ҳуҷҷат дорад. Ва ҳам ҷои мешидагиш чанд сом яка? Ҷои мешидагиш ҷои мешидагиш короче 11 та да. 11 та? 11 та ҷои ҷамъ. Бо бародароз ман номеро якам мемонам, занг мезанем, хай бо хатиш бо савдо мекунем, бо савдо мешавам. Канал дора YouTube да. Канал. Номеро телефон табгу ака? 905 905 905 005 005. Хоб бачаҳо ман номероша мемонам, занг мезанем. Мошинча чотка ягон. Ҳамин шаҳре ха мошин? Мошин ҳамин шаҳр буда. Бо бачаҳое ки бисёр мерседесҳои простой пристагӣ дидем, бо бародарои як гирифтагем, солаш 94-м. Газ бензин, оҷам аҷои мошина хушу ба навор мегирем бародаро. Ҳай бухто пурратар маълумот мегирем. Аввал як ҳами салом ша мегирем. Салом ша бинем. Об коробкаш автомат ай. Кондиционер хай надора, люк дора. Полный салон по цвети берина яка кожнивия. Цвети, ями дарун чарме кожа по цвети беринша. Меличовка ака неми задаги ини миоя ва на ҷое ки гарм мекуна ку инҷа ами апсихи девона гирифтаги мака гарм мезадай мезадай мешикастай фаҳмиди ака ин ами меличовка ин ами кор дора ака меличовка лабавоя. Хеле масъала средняя ака нормальная да хеле чиста ака реальный нест ака бад нест краска. Хеле пусидагӣ чӣ хеле задаги? Ака пусидагӣ соли 94 ай хочшни хочи любой соло дора ака дора. 94 свежий мегирад. Бародаро. Номерош хати неми номерош мегуметемуш. То документш як сола. Ҳуҷҷатош як сола. Як сола, о навам ду моши гаштестам бар унҷа. Як моторшам гирем. Не, хида намиёд. Я фақат мошин меяд. Бамперош хай хоҳам мисол объём ниш мезанад. Чунки оли пацанои ёш, малади ёш, ами ира ки объём низад, иншолло хиш объём мешавад. Моторш як гашт ай. Моторш кам расход ай достанка. Ман мотори ира масъала накардам, нашудам, воқеан қатъӣ накардам. Та гирифтим воқеан ягон коруш кардаги нест. Моторш да 100% ҷавоб мегӯм, бигарда. Чанд сар баъдан ҷои мешидагиш ака? Ҷои мешидагиш ака, ҳар ки ҷои мешидагиша боира ака харидор фарқ. Ама 25 гуфтагим ша. Бо савдо мешавад. Бо бародарои ман номеро ака мемонам, занг мезанем. Хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳам. Номерои телефон табгу ака. Номерои телефон 93 836 1992. Бо бачаҳо ман номероша мемонам, занг мезанем. Мошин ҳамин шаҳр ака? О, мошини Ваҳдат, Ваҳдат Файзобод. Бо бачаҳое ки бисёр ҳамин хачибекҳо пурсидагӣ будем, бо бародарои на тайга ёфтагем, солаш 97-м. Номерош транзит. Агар хафо бинем. Онҷа 145,000 пробег дора. Ё консане дора на ка? Надора на? Ё лук дора. Хоб ина бачаҳо мебинед. Хоб ина мотор шуда. Мебинем бензин ҳамин. Ҳуҷҷатҳош чанд хайна ака? Ҳуҷҷатҳош. Ҳуҷҷат дора? 10 миллион. 10 миллион дора. Чанд сумай баъд ҷои мештагиш? Мештагиш 43. Соҳибиш нест, ҳа? Не, чанд таш гуфтеш сай барои ана? 23, 23. 23 та? О бародаро 23 ҳазор, ҳам номерош ҳамон намешава? Номерош 97 05 05 35. Занг мезанӣ, хай бо барои шумо пурратар маълум метам. Набояд худтон айтонам бидонед. Дӯстони азиз, ширкати мусофиркашонии Транс хизматрасониро барои гузаштан аз сарҳад пешниҳод менамояд. Хизматрасонӣ аз шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург пешниҳод карда мешавад. Агар хоҳед, ки корҳои мигратсионии худро аз нав барқарорсозӣ кунед, метавонед ба ширкати Мусофир Транс занг занед ва мо дархостҳои шуморо иҷро мекунем. Барои мусофирон таҳфифҳо пешниҳод менамоем.